дар пасманзари гузоришҳои зидду нақис дар бораи вазъи сиҳатии президенти Ӯзбекистон Ислом Каримов, духтараш тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ бо пахши изҳороте рӯзи 31 август ишора кард, ки падараш зинда аст. Лола Каримова-Тиллоева дар Фейсбук мардуми Ӯзбекистонро бо иди истиқлолияти кишвар табрик карда, ба ҳамаи онҳое, ки дар ин шабу рӯз барои сиҳатии президент дуо карданд, изҳори сипос кард. Ӯ навишт, ки ин хайрхоҳии самимии мардум барои шифоёбии президент кӯмак мекунад. баъди изҳороти аввалину охирини ҳукумати Ӯзбекистон аз рӯзи 28 август дар бораи бемор шудани президент Ислом Каримови 78-сола ҳанӯз ҳеҷ иттилои расмии дигаре дар бораи вазъи сиҳатии президент дар даст нест. рӯзи 31 август ҳамасола дар Ӯзбекистон ба муносибати иди истиқлолияти ин кишвар ҷашнҳои расмӣ бо иштироки президент Ислом Каримов баргузор мешуд. Вале рӯзи 30 августи имсол мақомот қисмати расмии таҷлили иди истиқлолиятро, ки дар назар буд рӯзи чоршанбе баргузор мешуд, бекор карданд. консерти калонии ҷашнӣ бо иштироки мақомоти давлатӣ ва намояндагони сохторҳои дипломатии мустақар дар ин кишвар ҳам лағв шудааст. хабарнигори Интерфакс аз шаҳри Тошканд навишт, ки ба муносибати иди истиқлолият дар майдони марказии шаҳри Тошканд субҳи чоршанбе маросими гулгузорӣ дар пояи муҷассамаи истиқлолият ва инсондӯстӣ бо иштироки нахуст Шавкат Мирзиёев ва раисони палатаи болоиву поёнии маҷлис баргузор шуд. сухангӯи ҳукумати шаҳри Тошканд ба Итартас гуфтааст, ки ҷашни истиқлол бо шӯру шукӯҳ дар тамоми кишвар таҷлил мешавад ва ҷашнҳои асосӣ гаштугузори идонаи мардум дар пойтахт рӯзи 1 сентябр дар назар аст. шоми рӯзи 31 август дар Тошканд ҳунарнамоии дастаҳои касбиву ҳаваскор ва инчунин баргузории бозии футболи миёни дастаҳои Ӯзбекистону Сурия баргузор мешавад. Ислом Каримов субҳи шанбе 27 август дучори сактаи мағзӣ шуд ва ҳукумат гуфт, ки ӯ дар бемористон табобат мегирад.